ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали паҳлавон куҷо гирифтем Акай Ғулом, Акай Умеда. хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. ҳамдастаи Ислам Махачев Умар Нурмагомедов гуфт ки аз кадом сабаб Ислам вазни сабукро тарк кард. Матчмейкери UFC Хентер Кембел ба Доғистон ба назди Ислам омад. Ӯ вазифаи худро содиқона иҷро мекунад ва ӯ ҳамон шахсе ҳаст ки муҳорибаи Ҳабиб ва Конорро ташкил кардааст. Чӣ гуна ки ман фаҳмидум ӯ мухлиси калони муҳорибаҳо аст. Ман намедонам ки ин чизро гуфтан мумкин ҳаст ё не. Ташкилот хост ки Ислам ба дигар вазн барояд. Онҳо Илия Топурияро дар вазни сабук чемпион кардан мехоҳанд, на ба хотире ки Ислам ба дигар вазн баромадан мехоҳад, а балки онҳо боварӣ доранд ки ӯ дар он ҷо муҳорибаҳоро хуб фурӯхта метавонад, гуфтааст Нурмагомедов. Ва дӯстон, дар ҳақиқат айни замон Ислам Махачев яке аз ситораҳои калони UFC аст ва муҳорибаҳои ӯ доимо мухлисони зиёдро ҷалб мекунад. Аз ҳамин сабаб чӣ гуна ки мебинем худи ташкилот ӯро дар вазни нимёна дидан мехоҳанд. Оиди Топурия бошад дӯстон, пас ба ӯ низ дар вазни сабук муҳорибаи калон зидди Педи Пимбле ташкил карда мешавад. Онҳо ҳардуяшон ҷавон, машҳур ва сермухлисанд ва бар замми ин онҳо якдигарро бад мебинанд ва байни онҳо таърих аст. Ҳатто занозаниам карданд ва Пимблет боварӣ дорад ки агар ин муҳориба баргузор гардад, пас ӯ пирӯз мешавад. Агар ки Илия ғолиб шавад ва бо ман ҷангидан хоҳад, пас UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд, чунки онҳо медонанд ки ин муҳорибаи пулӣ аст. Мо аллакай бо даста маслиҳат кардем ки чӣ гуна ӯро шикаст медиҳем. Ягон кас тарафҳои сустии ӯро истифода намебарад. Ҳама мехоҳанд ки ӯро дар стойка шикаст диҳанд, аммо бошум бо ӯ зарбазанӣ карданӣ нестум. Ман ӯро бо шарофати ҷангвари ҳаматарафаи ММА шикаст медиҳум. Ман даҳони ҳамаро боз ҳам сахттар маҳкам мекунам, гуфтааст Пимблет. Ва дӯстон, дар ҳақиқат муҳорибаи онҳо муҳорибаи калон шуда метавонад, лекин барои ин муҳориба калон шудан Топурия бояд ки Оливейраро шикаст диҳад ва ӯ ин корро карда метавонад ё не? Мо ва шумо аллакай рӯзи 29 июн мефаҳмем. рақиби дар пеш истодаи Муҳаммад Наимов Богдан Град оиди муҳориба зидди Наимов ва оиди худи Муҳаммад фикрашро баён кард. Биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. Наимов ҷангвори хуби ҳаматарафа аст, чемпиони пешинаи ҷаҳон оид ба теквандо ва аз ҳамин сабаб зарбазанӣ тарафи сахтии ӯст. ҳама корҳое ки ӯ мекунад мо анализ гузаронидем ва барои муҳориба нақшаи ҷангӣ сохтем. Мо ин нақшаи худро 6 ҳафта тамрин кардем ва агар ки ҳамааш хуб гузарад, мо ғолиб мешавем, чунки ту ягон вақт намедонӣ ки чӣ гап мешавад ва муҳориба чӣ гуна мегузарад. Тарафи сахтии ӯ албатта ки стойка аст, ана дар клинч ва дар замин бошад ман бартарӣ дорам, гуфтааст Град. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Град ният дорад ки бо Муҳаммад дар клинч кор кунад ва кӯшиш мекунад ки муҳориба дар замин гузарад, чунки ӯ боварӣ дорад ки дар он ҷо имкониятҳояш барои ғолиб шудан зиёдтар аст. Лекин Наимов ҷангвари оддӣ нест ва ӯ низ албатта ки нақшаи ҷангӣ дорад ва чӣ гуна манъ кардани Градро медонад. Барои ҳамин дӯстон муҳорибаи онҳоро бесаброна интизор мешавем ва мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад. Муҳорибаи онҳо аллакай шоми 21 июн дар турнири UFC Fight Night дар Баку баргузор мегардад ва карди асосии турнирро мекушояд. худи шумо дӯстон дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.